ҳамидорон азиз давом метиҳем мо ба навор гирифтанро аз алафдаравҳои зидде ва бастани дарзаро нишон метиҳем. бинед ки чӣ қадар бастагианд. мана бинед боло чӣ қадар дарза бастагӣ ҳастанд ва дарзабандиашонро як бор нишон диҳам ба шумо чӣ қадар хушрӯй мебанданд. инамед 4 кунҷакадагӣ ки меги пресай. ҳамидорон азиз ман фаҳмоданӣ мешавам ки алаф дар зидде ба қадри тилло арзиш дорад, чунки зиндагонияшон молпарварӣ аст. ино баъди дарав боз аҷриқкашак карда, хаскашак мегӯяд, аҷриқкашак ҳам мегӯянд, ҷамъ карда мегиранд. ва ина бинед чӣ хел хушрӯ ҷамъ кард. шумо номатон чӣ додарҷон? додараман. о додарҷон. номатон чӣ шумоя? номаш чиай? саъдӣ? саъдӣ? саъдӣ будааст. ин вақти номашон гуфтанам надоранд, чунки алаф медараванд. бинед чӣ хел хушрӯ кардамон. иро кай мебандед акон? 10 рӯз. пас то 10 рӯз ҳамхе меистад? агар монед хушк шавад чӣ? баъд бандед? майда шуда мерезад? ҳамхе шумо таротар мемонед, танаи дарза хушк мешавад. ҳамидорон азиз дидед, ин бо ба худаш ҳар як кор ҳила дорад. дар вақти сабзияш ҳамхе ҷамъ карда мемонанд. инро шамол паронда намебарад? ҳамхе пресс мешавад. ана бинед. ана бинед ҷамъ карда мон. ана бо аз булош сум зад. ҳозир намебандед? 10 рӯз пас. ҳозир бандед агар мепусад? ҳозир бандан агар мепусад, лекин ҳозир намебанданд, дарунаш вай. ина бинед чӣ хел бо дарунашо дуровар шудааст. ина бинед чӣ хел хушрӯ кардааст. хай ҳамидорон азиз, як баҳотият ба бачаҳои деҳотӣ, ба кори бачаҳои деҳотӣ. ин гамбургеру шаурма нест. ино қаймоқ мезананд. саҳар қаймоқ кор мебиёянд, меранд. хӯрока беҳтаран. ана 10 рӯз пас инро акун мебандед банд қатӣ. ҳамидорон азизи ман нишон додам аз кори саъдӣ. мана ин дарзаҳои бастаашон, ман ин замине ки чӣ хел тоза кардаанд. ва ин майдонҳое ки ҳамхел медараванд. асосан майдонҳои ино майдонҳои юған мебошад. ва мана хел алафи себарга. ин себарга бошад саъдӣ? ин алафи себарга. юғану себарга ҳа? юған дар куҷо аст? поёно дар юған. ин себаргаи холӣ. ҳамидорон азиз дар паноҳи худо бошед. ҳама нана уроя тамошо карда. ана ҳу замбуро бинед. ҳама ҷо хони замбур мондаги инҷа. замбур парвару замбур мегӯранд. онамай дарав карда истодааст. вай марак ҳозир технология омадааст. технология. замбурҳо ана аз ҳамин гулҳо мебаранд. гулҳои себаргаву дигар гулҳо.